ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики худмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапашон нависед роҳи сафед. худованд нигаҳбонатон бошад. хуб дӯстони азиз, лайкҳоро задагӣ бошем ва подписия карда бошем. мегузарем ба якумин хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. якумин хонаи фурӯшиамон дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Қизилқалъа. 4 дар хона ва 4 сотиқ замин, ремонтҳои хуб, 1 то подвал дорад, оби свет ҳам дорад. нашоди документош ҳамаш 100% ва дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷид, балниса, садик ҳам дорад. хонаҳои калон бо нархи арзон мебошад ва касоне ки хадру бошад, нархша 280 000 сомон мега. ду тарафи хона маҳкам. марҳамат дӯстон, номерҳои ватсапаш мондагиҳои охириш 3129. занг бизанед ва аз номи канали мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. 3 дар хона ва 3 сотиқ заминай, свет ҳам дорад. бардора ремонтҳои хуб, баня дар дарунаш ва нархи хонара 170 000 сомон мега. марҳамат кунед касоне ки аз ноҳияи Рӯдакӣ хонахар бошед. дӯстони азиз, ина мо як бор реклама кардагим, рости гап. марҳамат касоне ки конкретни хадар бошад, дар номерҳои ватсапшон охириш 9642. нархша хулоса 170 000 сомон мега. конкретни хадар бошад, занг бизанед, аз номи канали мо ҳатман салом расонед. боз иншоалло ки арзони хуба мешавад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канали Насим Теҷа, яъне ки дар канали мо ҳатман подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад. шерои нари ёвон дар минҷа ҳаста. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. як то хонаи арзон дар ноҳияи ёвон бо нархи дастрас мебошад. хонаи фурӯшиамон дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёвон, деҳаи Саргаҳ. 3 дар хона, ремонти миёнавия. дӯстони азиз, хулоса барои ҳамихола зиндаги кардан метавонед. кухни, аловхона, оғелхона, ошхона, туалет, ҳама чиз дорад. 14 сотиқ заминай, оби свет ҳам дорад. дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷид ҳам ҳаст. дӯстони азиз, хулоса 20 минута раҳ мебошад то магазин рафтан. документоша ҳичи гуфтагӣ нест. нархша 120 000 сомон мега. боз конкретни хадар бошад, иншоалло ки муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат, номерҳои ватсапаш мондагиҳои 7332. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сӯ бошад метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рӯпарӯи Корвон, дуюм дарвоза. 3 дар хонаҳай бардоро, масоҳати хона 60 метри квадратӣ мебошад. хонаҳо хулоса хонаҳои хубам бардоро, калидор 970 ба 110 мебошад. дӯстони азиз,
чизое ки мемонад кондитсионер, газ, кухни гарнитур, ду хона пардохт мемонад. ва дӯстони азиз, ана қолинои калидор ва кухни ду хонаша мемонад. беғайр аз ин парда, қолини меҳмонхона, хулоса ҳамаёш бародарони азиз мемонад. намегирашон соҳиби хона. балниса ва мактаб дар наздикии хона ҳастай. оби свети 24 соата ҳастай. хонара мисол дома 2 сол шид сохтанша, хона 1.5 сол шид ремонтша. доми 5 этажа дар як калидор 6 хонаҳай хулоса. нарша $65,000 мега. ба сомони хати хитон бизанед ҳисобш кунед. ана хулоса дар шаҳри Душанбе рӯпарӯи Корвон. ина дӯстони азиз, номерҳои WhatsApp-шо, номерҳои дастчӣ мондаги марҳамат кунед, занг бизанед. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Сино хонахай бошед, марҳамат кунед, хонаи арзон мебошад. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. дар хона 6 сотиқ замин, калидор ва кухни дорад. бо мебелҳояш фурӯхта мешавад. нархша 200,000 сомон мега. марҳамат дӯстон, хонара бо диққат тамошо кунед. ана дар хона ва 6 сотиқ замин, кухни дарунӣ дорад. калидорҳош мисол калидор ҳам дорад бародаро. нархаш 200 телефоно барои тамош 988 55 41 55. марҳамат кунед, занг бизан, маълумоти пури анитари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо акаи далелро тавсия медиҳем. бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз, ба шумо мисол чӣ хонаҳои арзон танҳо аз канали Насринтеҷа дарёфт мекунед. дӯстони азиз, марҳамат кунед, хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. шаҳри Хуҷанди дамиҷа ҳастен. бо нагӯем ки Насринтеҷа аз шаҳри Хуҷанд ба навор намегирад. дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад, тарафҳои Чойрух, Дайрон, хулоса ҳам тарафҳо 4 дар хона, ремонти миёнавия. хулоса бародарони азиз, ана 14 сотиқ замина, нархша 160,000 сомон мега. телефоно барои тамос, номерҳои дастиш 918 42 01 12. дӯстони азиз, вақте ки мо хонаҳои арзон мемонем, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, санаи ҳами числора, мисол имрӯз 3 июл, ҳами мисол числара бибинем, баъдан занг бизанед. вақте ки шумо як ҳафта пас навори моро тамошо мекунем. хоб, гап аз ё намекунем, мегузарем ба эълони навбатимон. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз, ана шерои нари шаҳри Турсунзода, ҷамоати Ҷурараҳмон, хулоса деҳаи Бобониёз, Тошов. 4 дар хона ва 10 сотиқ замин. дӯстони азиз, заминаш 10 сотиқай. нархи хонара 170,000 сомон мега. марҳамат кунед, хонаи арзон дар шаҳри Турсунзода, дар деҳаи Бобониёз, Тошов. хулоса дӯстони азиз, нашоди оби светаши чӣ гуфтагӣ неста. марҳамат кунед, маълумоти пурра ва анықтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. номери WhatsApp-шон 907 00 82 44. занг бизанед, маълумоти пурра ва анықтарашон аз худашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чӣ хеле ки хона мехоҳед, хона ё ин ки квартира, ягон хона мехоҳед, ҳатман дар таги комментария бинависед. ҳаракат мекунем дар видеои оянда пешкаш мекардем. ва дӯстони азиз, обязательно подписаться кунед. вақте ки шумо комментария бинависед, обязательно бояд шумо подписаться кардагӣ бошед дар канали мо, арзон, яъне ки Арзонтеҷа ва Насринтеҷа. хонаи навбатиён дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Хонатарош. 3 дар хона, 8 сотиқ заминай. барои зиндагӣ кардан дар ҷои беҳтарин ва мисол ҳолаташон хуб аст. дӯстони азиз, бо диққат хона тамошо кунед. хона ремонтҳои хуб, нархаш 200,000 сомонӣ. боз камтар дигар савдо мешавад. савдо дар ҳамин даруни хона бародаро. номерҳои WhatsApp-шон 37 12 15 54. марҳамат кунед, касоне ки аз ноҳияи Муъминобод дар комментария нависта биден, хонахарҳо занг бизанед, маълумоти пурра анитари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дар канали Насринтеҷа ҳатман подписаться кунед.
шерои нари восебидагиҳо дар ҳамин ҷо ҳастанд, ки мисол моро ана замини фурӯшӣ гуфтагӣ буданд. Замин дар Корай, замини фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ. 4 хонара хулоса фундаменташ рехтагияи 10 сотиқ замин. нархша бордоро 50,000 сомон мега, боз савдо мешавад, камтар гирам муомила дорад. номери ватсапшон мондагии дӯстон, марҳамат занг бизанед, маълумоти пурра аниқари хонан аз худи ҳисобашон дастрас намоед. дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгирӣ кунед, дастгиришон пешавӣ мост. Худованди меҳрубон нигаҳбонту бошад.